Имрӯз 11 ноябр аст ва шумо барномаи хабариро тамошо доред. Ман Шаҳлои Гулхоҷа 15 дақиқаи дигар дар хидмататон хоҳам буд. Нахуст мебинем, ки атрофи кадом мавзӯъҳо суҳбат мекунем. Шикорчиёнро террорист гумон карданд. Дар шаҳри Турсунзода вазъият ба ҳолати маъмулӣ баргашта, постгоҳҳо бардошта шуданд. Натиҷаи мулоқоти президентҳо. Президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, мегӯяд, бояд шеваи рафтори ҳукумати Тоҷикистон бо озодӣ тағйир ёбад. Ман умедворам, ки мақомоти Тоҷикистон дастурҳои раиси ҷумҳурро иҷро мекунанд ва бақияи хабарнигорони моро иҷозаи кор медиҳанд. Намехоҳам, ки хушунат идома кунад. Баъди эътирозҳои давомдор раиси ҷумҳури Боливия аз мақомаш истеъфо дод. Бародарону хоҳарон, тамоми мардуми олам, мехоҳам ба шумо расонам, ки баъди машварат бо дӯстон ва калисои католикӣ тасмим гирифтам, ки ба истеъфо равам. Ва шурӯъ мекунем аз вазъият дар Турсунзода, воқеъ дар ғарби пойтахти Тоҷикистон. Охири ҳафтаи гузашта пурзур намудани тадобири амниятӣ дар ин минтақа миёни сокинон сару садо ва ҳадсу гумонҳоеро ба вуҷуд овард. Аз ҷумла гуфта мешуд, ки кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва нирӯҳои зудамал дар атрофи шаҳри Турсунзода мошинҳоро тафтиш мекунанд ва чархболҳо низ дар гардиш буданд. Хабаргузории Азия Плюс аз қавли манбаи худ дар ҳукумати Тоҷикистон имрӯз навишт: субҳи 9 ноябр сокинони маҳаллӣ ба мақомоти амниятӣ дар бораи одамони сиёҳпӯш ва силоҳдор дар дараи Ширкент хабар доданд. Сабаби фиристодани нерӯҳо низ ҳамин будааст. Баъдан маълум шудааст, ки афроди шубҳанок шикорчиён мебошанд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ҳафтаи гузашта дар Сюрихи Швейтсария президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, бо раиси ҷумҳури Тоҷикистон мулоқот дошт. Дар ин дидор ҷонибҳо вазъ ва шароити кори хабарнигорон ва кормандони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистонро баррасӣ намуданд. Аммо дар бораи натиҷаи мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо Ҷеми Флай дафтари раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъзе хабаргузориҳои Русия хабарҳои зиду нақизеро мунташир карданд. Асли суҳбат чӣ буд? Қабл аз оғози барнома дар ин бора бо президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, ҷаноби Ҷеми Флай суҳбат доштам, ки ҳоло пешниҳоди шумо мекунем. Ҳафтаи гузашта дар Цюрихи Швейтсария президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқот дошт. Дар ин дидор ҷонибҳо вазъ ва шароити кори хабарнигорон ва кормандони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистонро баррасӣ намуданд. Аммо дар бораи натиҷаи мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо Ҷеми Флай дафтари раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъзе хабаргузориҳои Русия хабарҳои зиду нақизро мунташир карданд. Асли суҳбат чӣ буд? Ҳоло мо фурсате дорем, ки дар ин бора бо худи президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ суҳбате дошта бошем. Ҷеми Флай, ташаккури зиёд ва ки ба барномаи мо омадед. Ва шумо ҳафтаи гузашта, яъне 7 ноябр, бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар Цюрих мулоқот доштед. Мулоқоти шумо чӣ гуна гузашт? Ман мехостам бо раиси ҷумҳур Раҳмон дар бораи кори Радиои Озодӣ баҳс кунам, ки мо эҳсос мекунем, нақши муҳимеро дар ҷомеаи Тоҷикистон иҷро мекунад. Озодӣ аз тарафи ҳукумати раиси ҷумҳур Раҳмон зери фишор мондааст. Баъзе аз хабарнигорони моро озор доданд, баъзеи дигар аз аккредитатсия маҳрум шуданд. Ман хостам ба ӯ возеҳ кунам, ки агар ӯ мехоҳад мо дар Тоҷикистон фаъолиятамонро идома бидиҳем, чунин муносибат ғайриқобили қабул аст, чун мо дар чунин шароит корро идома додан наметавонем. Ман воқеан мехостам ба ӯ бирасонам, ки мо меъёрҳои хабарнигорӣ ва касбии худро сарфи назар намекунем. Агар мо дар Тоҷикистон монданӣ бошем, бояд муносибат бо озодӣ ва шеваи рӯзмарраи рафтори ҳукумат бо он тағйир ёбад. Ман саъй кардам барои ҳамин аз ӯ замонат ба даст биёрам. Хуб, баъди мулоқоти шумо дафтари раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон хабарҳо дар бораи эҳтимоли баста шудани дафтари Радиои Озодӣ, яъне бахши тоҷикӣ дар Душанберо дурӯғ номид ва ҳамзамон талаб кард, ки Радиои Озодӣ ба таблиғу ташвиқи созмонҳои террористӣ, ки аз сӯи Додгоҳи Олӣ манъ шуда ҳастанд дар Тоҷикистон, хотима бахшад. Хуб, бардошти шумо аз ин ҳарфҳо чӣ аст? Возеҳ аст, ки ӯ баъзе аз гузоришҳои моро хуш надорад, вале ин як бахши кори мо ҳамчун хабарнигор дар Радиои Озодӣ дар тамоми ҷаҳон аст, ки мансабдорони ҳукуматро ба чолиш бикашем ва назарҳои ҳамаи тарафҳо ва ҳамаи зовияҳоро бозтоб диҳем. Дар Тоҷикистон ҳукумат намехоҳад, ки мо баъзе аз мавзӯъҳои муайянро инъикос кунем. Ман ба ӯ бисёр возеҳ гуфтам, ки мо назорати таҳририяи худро ба касе дар ҳукумати Тоҷикистон намедиҳем ва намегузорем, ки мақомоти Тоҷикистон ба мо бигӯянд, чиро инъикос кунем ва чиро не. Ӯ ҳам табъан мехост назару андешаҳояшро дар бораи баъзе мавзӯъҳои мо бигӯяд, ки чунин чизҳоро мо аз раҳбарони дигар кишварҳое, ки мо он ҷо фаъолият дорем, низ мешунавем. Баъд аз ин ман ин нуктаро ба ӯ расондам, ки мо зарурат ба он дорем, ки бидуни фишору озор кор кунем ва мо мехоҳем тамоми хабарнигорони мо аккредитатсия шаванд. Ӯ гуфт, ки ҳукумат дафтари моро дар Душанбе бастанӣ нест, вале воқеият ин аст, ки онҳо талош доранд назорат кунанд, кадом хабарнигор иҷоза дорад аз дохили кишвар барои мо гузориш диҳад, кӣ ба кор гирифта шавад ва кӣ не. Ман гуфтам, ки чунин шароит қобили қабул нест ва агар вазъ бетағйир монад, мо маҷбур мешавем қарорҳои сахте дар бораи фаъолияти ояндаи худ дар Тоҷикистон қабул кунем. Хуб, бубинед, ба ҳар ҳол, баъд аз мулоқоти шумо бо ҷаноби Раҳмон, Эмомалӣ Раҳмон, бештаре аз коршиносон ва хонандаву бинандаи Радиои Озодӣ хеле, гӯем, интизороти хуб доранд, хушбин ҳастанд, аммо бархе дигар баръакс нигарон ҳастанд. Вале худи шумо чӣ пешбинӣ мекунед? Билохира ба 11 хабарнигори Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон иҷозатномаи фаъолият хоҳанд дод ё не? Ман пур аз умедвориам, ки мо дар баъзе аз масъалаҳои марбут ба аккредитатсия пешрафт хоҳем кард. Дар поёни мулоқот раиси ҷумҳур возеҳ гуфт, ки масъалаи аккредитатсия ҳал мешавад ва ӯ намехоҳад ба ман чун мудири Радиои Озодӣ дикта кунад, киро ба кор гирем ва кадом хабарнигор дар Тоҷикистон кор кунад. Ман умедворам, ки мақомоти Тоҷикистон дастурҳои раиси ҷумҳурро иҷро мекунанд ва бақияи хабарнигорони моро иҷозаи кор медиҳанд, ба 11 нафар аккредитатсия медиҳанд ва дигар ҳамкорон, ки чанде пеш барои муҳлати кӯтоҳ иҷоза гирифтанд, аккредитатсияи комил мегиранд. Ман эҳсос кардам, ки раиси ҷумҳур чунин аҳд дод. Ҳоло масъала дар дасти вазири умури хориҷӣ ва ё Вазорати умури хориҷӣ аст, ки вазифаашон додани аккредитатсия мебошад. Мо ҳоло мунтазирем бубинем, ки онҳо чӣ гуна ваъдаи додаи раиси ҷумҳурро дар ин дидори ҳафтаи гузашта дар Сюрих иҷро хоҳанд кард. Баъд аз ин мо арзёбӣ мекунем, ки то куҷо Радиои Озодӣ метавонад озодона дар Тоҷикистон фаъолият кунад ва чӣ гуна дафтари комиле бошад, ки тавонад ҳамаи мавзӯъҳоеро, ки мехоҳем, дар Тоҷикистон инъикос кунад. Сипоси бепоён барои суҳбат. Thank you very much for your interview. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Президенти Боливия Эво Моралес эълон кард, ки аз мақомаш истеъфо медиҳад. 3 ҳафта ин ҷониб мухолифини ҳукумат бар зидди интихоби ӯ эътироз доштанд. Буҳрон бо дахолати нирӯҳои мусаллаҳ роҳи ҳалле пайдо кард. Фармондеҳи нирӯҳои мусаллаҳи Боливия гуфт, ки истеъфои Моралес ба эҳёи назму суботи кишвар кӯмак хоҳад кард. Моралес маҷбур шуд аз қудрат даст бикашад. Эво Моралес аввалин президенти Боливия аз намояндагони қавмҳои бумии ин кишвар мебошад. Тоири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. Дар Боливия мухолифони ҳукумат пирӯзиро ҷашн мегиранд. Президент Эво Моралес баъд аз 14 соли раёсати ҷумҳурӣ барканор мешавад. Қабл аз он Моралес ба интихоботи нав ризоят дод. Мо диктаторро шикаст додем, режими террор хотима ёфт. Моралес зери фишори низомиён ба истеъфо мувофиқат кард. Мавқеи низомиёнро фармондеҳи нерӯҳои мусаллаҳ эълон кард. Баъди таҳқиқи вазъи дохилӣ мо аз президенти кишвар хоҳиш мекунем, аз салоҳиятҳояш даст кашад. Ин амал ба эҳёи назму субот кӯмак карда, ба нафъи тамоми мардуми Боливия аст. Моралес маҷбур шуд ин пешниҳодро қабул кунад. Бародарону хоҳарон, тамоми мардуми олам, мехоҳам ба шумо расонам, ки баъди машварат бо дӯстон ва калисои католикӣ тасмим гирифтам, ки ба истеъфо равам. Дар интихоботи 20 октябр Моралес бо 47 дарсади райҳо дар ҷои аввал ва рақибаш Карлос Меса бо 36,5 дарсади овозҳо дар ҷои дуюм қарор гирифтанд. Аммо бар асоси назарсанҷиҳои мардумии соли 2016 Моралес ҳақ надошт бори чорум барои курсии раёсати ҷумҳурӣ талош варзад. Мухолифони ҳукумат натиҷаи интихоботро эътироф накарданд ва ба нишони эътироз ба кӯчаҳо баромаданд. Созмони кишварҳои Амрико, ки интихоботи 20 октябрро назорат кардааст, даъват кард натиҷаи интихобот аз эътибор соқит шавад, зеро дар низоми райдиҳии Боливия авомфиребӣ возеҳ ҷой дошт. Раҳбари мухолифон Карлос Меса, ки дар интихобот ҷои дуюмро гирифт, аз Моралес ва ноиб президенташ даъват кард номзадиҳояшонро ба интихоботи нав пешбарӣ накунанд. Ӯ ҳамчунин пешниҳод кард, ки Моралес дар назорати интихобот нақше бар уҳда нагирад. Барномаро идома медиҳем ва бармегардем ба Тоҷикистон. Дар як соли гузашта дар Тоҷикистон ҳудуди 14 ҳазор зан исқоти ҳамл карданд, ки 1000 нафари онҳо аз 15 то 19 сола буданд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ин рақам дар муқоиса ба соли 2017 камтар аст, аммо ҳанӯз нигаронкунанда боқӣ мемонад. Ба гуфтаи пизишкон, исқоти ҳамла дар ин сину сол барои ояндаи духтарон хатарнок аст ва тадбирҳои иловагӣ зарур мебошад, то исқоти ҳамл камтар шавад. Ҳамкорам Сарвинози Рӯҳулло ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва пеш аз оғози барнома ман аз ӯ пурсидам, ки сабабҳои аслии чунин рафтори духтарон дар чист. Табибон ва худи ноболиғон иллати аслии исқоти ҳамл дар кишварро ноогоҳии иртиботи ҷинсӣ мегӯянд. Худи ноболиғоне, ки ба ин амал даст заданд, ҳозир нашуданд дар назди видео суҳбат кунанд, вале ин мавзӯъ дар ҷомеаи Тоҷикистон хеле табу аст ва ҳар нафар намехоҳад, ки аз ин ҳодиса қисса кунад. Вале ин нафарон бидуни сабти суҳбати видеоӣ ба мо гуфтанд, ки як иштибоҳи ошиқона онҳоро ба ин роҳ бурдааст. Ҳоло дар Тоҷикистон сақти ҷанин ё ин ки ҳамхобагӣ ё муносибати маҳрамона пеш аз издивоҷ барои духтарон айб дониста мешавад ва бисёриҳо талош мекунанд, ки дар ҳолати пеш омадани ин ҳодиса онро пинҳон кунанд. Ин омори расмии мақомоти тоҷик аст, вале оморҳои ғайрирасмӣ шояд аз ин зиёдтар аст, чун пизишкон мегӯянд, ки дар чунин ҳолатҳо духтарон аз чашми волидон пинҳон ва аз шарми атрофиён бештар на ба таваллудхонаву марказҳои репродуктивӣ, балки аз тариқи дӯстони худ дар дигар ҷой аз ҷанини батнашон раҳо мешаванд. Вале пизишкон машварат медиҳанд, ки ин амали наврасон нодуруст аст, зеро ин ҳолат метавонад онҳоро барои як умр безурёт гардонад ва бо гузашти сину сол ба бемориҳои чун саратони бачадон гирифтор кунад. Суоли дигари ман аз Сарвиноз ин буд, ки табибон мегӯянд, барои ҷилавгирӣ аз чунин ҳодисаҳо мактаб нақши муҳим дорад. Пас оё талоше барои боло бурдани маърифати ҷинсӣ миёни ноболиғон рӯи даст гирифта шудааст? Мақомоти тоҷик мегӯянд, дар ҳоли ҳозир дар кишвар наздики 20 маркази машваратдиҳии репродуктивӣ барои наврасону ноболиғон фаъол аст. Ҳамчунин Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Вазорати тандурустии кишвар дарсҳои таълимиро ҳам дар мактабҳо ба роҳ мондааст, ки амалӣ мешаванд. Вале бархе аз омӯзгорон мегӯянд, ки дар Тоҷикистон дарсҳои оиладорӣ ва маҳрамона ё ин ки иртиботи ҷинсӣ ба хонандаҳо гуфтан хеле душвор аст, чун дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон чунин анъанаҳо маъмул нест ва инро як кори айб медонанд. Дар ҳамин ҳол муаллимон ҳам мегӯянд, ки агар беҳтар мебуд чунин тадбирҳо андешида шавад ва бо ин мешавад ба духтарон муаллимаҳо ва ба писарон муаллимҳо дар соатҳои тарбиявӣ дарс бигӯянд, ки яке аз роҳҳои аслии пешгирии сақти ҷанин дар кишвар будааст. Ташаккур, Сарвинози Рӯҳулло буд. Зимнан, исқоти ҷанин, ки дар батни модар 12 ҳафта рушд карда ва инкишофи хуб дорад, дар Тоҷикистон ҷиноят дониста мешавад. Моддаи 124 Кодекси ҷиноии Тоҷикистон ба исқоти ғайриқонунии ҳамл то 2 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Ва як хабари дигар ҳам ҳаст. Мақомоти эронӣ гуфтанд, ки панҷ шаҳрванди ин кишвар аз зиндонҳои Тоҷикистон озод ва ба Эрон бозгаштанд. Тибқи иттилои Ирна, хабаргузории расмии Эрон, ин афрод бо пайгирии сафорати Эрон дар Душанбе озод шудаву рӯзҳои ахир ба Теҳрон баргаштанд. Онҳо дар пайи эълони афв дар Тоҷикистон раҳо гаштанд. Маълум нест, ин шаҳрвандони Эрон ба кадом гуноҳ дар зиндонҳои Тоҷикистон нигоҳ дошта мешуданд. Дар соли 2015 ҳудуди 10 тан аз маҳбусони эронӣ дар зиндонҳои Тоҷикистон адои ҷазо мекарданд, ки аксари онҳо барои қаллобӣ ва авбошӣ муҷрим шинохта шуда буданд. Бинандагони азиз, бо ин хабар барномаро ба поён мерасонем. То суҳбати баъдӣ, албатта, аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед. Гузоришҳо ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб ҳамоно дастраси шумо азизон аст. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол мебошанд. Албатта, тамошои навиди бомдодиро низ субҳи фардо фаромӯш накунед. То фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.